дуруд ва боз ҳам дуруд ба нафароне ки моро мебинанду мешунаванд. Канали Барса диҷи шуморо самимона шодбош мегӯяд. Қабл аз он ки ба масъалаҳои асосӣ гузарем, мехостам шуморо даъват кунам ки ба канали мо обуна шавед. Зеро обуна шудани шумо ва боз як лайк мондан зери наворҳои мо кори моро осон ва албатта ки ба мо кӯмак мекунад. Инак баъди он ки Барселона дар Камп Nou дар доираи бозиҳои Лигаи Аврупо бо девҳои сурхи англисӣ мусовӣ карда, ба гуфти сармураббии Барса Хави Эрнандес бозии хуб карданд, ба бозиҳои Ла Лига бармегардем. Агарчи аз рӯи гуфтаи Хави рӯҳия болида аст, аммо маълум аст ки ҳолати физикӣ чандон хуб нест. Зеро мусовӣ бо Манчестер гуфти Игнат Петрович просто так ба даст наомад. Барои онро ба даст овардан ба Барселона 1 тонна физика лозим омаду ба мухлисони даста 1 тонна валидол. Пеш аз он ки дар бораи бозии дар пешистода бигӯем, дар инҷо ду хабар низ дорем ки мехоҳем онро ба гӯши шумо расонем. Фикр дорем ҳамин рубрикаи мо ки аз расониндани хабар иборат аст ба шумо хуш омада бошад. Агар не, шумо метавонед комментҳои худро нависед ва умуман шумо метавонед андешаҳои худро вобаста ба наворҳои мо дар комментария нависед ва мо онро албатта ба инобат мегирем. Охири ин ҳама саргардониҳо барои шумост. Акнун хабарҳои ваъдагӣ. Илкай Гюндаган, ҳимоятгари Манчестер Сити, тобистони имсол ба Барселона мегузарад. Не, инро ман нагуфтам. Инро Жерар Ромеро гуфтааст. Ба гуфти инсайдер, агенти бозингар аллакай бо роҳбарияти Барса вохӯрда ҷузъиёти гузариши ӯро матраҳ кардааст. Гюндаган бо Сити то тобистони соли 2023 шартномаи корӣ дошта, шаҳриён мехоҳанд бо ӯ шартномаи навбатӣ ба имзо расонанд, аммо Илкай мақсади дар Англия истоданро надорад. Акнун хабари дигар. Барселонаро дар тақаллубкорӣ муттаҳам мекунанд. Ба гуфти баъзе аз пойгоҳҳои хабарӣ, яъне на кампировоза, Барселона аз соли 2016 то соли 2018 ба ширкати Даслин 95 ки собиқ ноиби президенти техникии доварони кумитаи интизомии Федератсияи футболи Испания Хосе Нигейра тааллуқ дорад, каму ғам не 1,4 миллион евро гузаронидааст. Худи чиновник мегӯяд ки ин пулро ширкати ӯ барои маслиҳатҳои муфид ба футболбозони Барса барои чӣ гуна муносибат кардан дар мавридҳои даркорӣ бо доварон гирифтааст. Яъне ӯ просто ба бачаҳо маслиҳат медодааст ки бо кадом довар кадом гап мегузарад ва бо кадомаш набояд ҷанҷол кард. Хулас, гуфти бобои ғуломоли кашокаш дар пеш аст, зеро ин парвандаро прокуратура зери назорати худ гирифтааст ва бо эҳтимоли зиёд боз ҳамин бечора Бартомео, собиқ президенти клуби Барселона, ки ҳамин номаъқулиҳо дар давраи президентии ӯ гузаштааст, маҷбур мешавад ба допроси прокурор биёяд. Ба фикрам ба ҳамин Барселона чашм расид. Ё бадхоҳон бояд атрофи номи Барса гуфти бачаҳои кӯчаи мо ягон шурумбурум кунанд ки дастаро асабонӣ кунанд. Албатта Барселона бор ин даста надоштанда ягон 50 адвокат доштагист ки дар ана ҳамин рӯзҳо масъалаи наздик ба футболиро ҳаллу фасл кунанд. Хуб, акнун биёед дар бораи бозии даври 22-ум бигӯям. Тахмин занем ки Хави киҳоро дар муқобили Кадиси нимкулаҷон ба майдон оварда метавонад. Агар омода бошед, пас таксариҳоро баланд монеду тамоми ҳушу гӯша ба мо. Рафтем. дӯстон, ёдовар мешавем ки навори мо бо дастгирии ширкати Yagex омода шудааст. Yagex сарпарасти эҳсосоти футболӣ. Дар Yagex регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barsa. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Пеш аз он ки ҳайати тахминиро бигӯем, бояд як бор ба омори бозиҳои байни худии Барселона ва Кадис назар кунем. То ин бозӣ Барселона ва Кадис ҳамагӣ 29 бозӣ байни ҳам кардаанд ва барои донистани он ки ғалабаи бисёрро дар ин бозиҳо кӣ дорад, авлиё будан дар кор нест. Барселона дар 20 бозӣ ғолиб омадааст ва Кадис танҳо 5 ғалаба дораду бас. Албатта бо як нигоҳ ба ин омор метавон гуфт ки Кадис барои Барса чандон ҳарифи сахт нест. Аммо бо назардошти он ки Барселона ҳамагӣ чанд рӯз пеш яке аз бозиҳои мушкилро пушти сар кард, ҳатто Бовсурхон ҳам метавонад ба Барселона ҳарифи сахт бошад. Акнун биёед як гӯила кунем ки Хавиака киҳоро муқобили Кадис ба майдон оварда метавонад. Бигзор Тер Штеген дар дарвоза бимонад, аммо муҳофизатгаронро метавон истироҳат дод. Яъне Алба ва Алонсо метавонанд аз дақиқаҳои аввал ба майдон набароянд. Зеро ин ду муҳисафед дар муқобили Манчестер хело хуб бозӣ карданд. Алба капитан буду, Алонсо як гол зад. Аз ин дида зиёд ин мардакҳои асси боло боз чӣ кунанд? Фати гол зада натавонаду Ферран Торрес Давида, айби Алба чӣ? Миёнаи майдонро акнун мебояд тағйирот дод, зеро Педри дар бозӣ бо Манчестер осеб бардошт ва то 3-4 ҳафтаи дигар Барселона бе ӯ бозӣ мекунад. Ӯ ҳатто дар Эл Класико ҳам иштирок намекунад, аммо Левандовски ё Рафиняро метавон истироҳат доду Ансу Фатиро бо Ферран Торрес ба майдон овард. Бигзор ҷавлон кунанд. Дар ин ҷо барои онҳо шонси бисёртар аст ки худро нишон бидиҳанд. Зиёда аз ин рӯзи 23 феврал бозии ҷавобӣ бо Манчестер дар Англия баргузор мешавад ва он ҷо Левандовски дамҳод хело лозим аст. Ҳарчанд ки дар бозии якум дигар ростигап нафаҳмид
нафаҳмидем ки Роберт дамҳод буд ё монда. Ин дар ҳоле аст ки Гави ҳам баъди гирифтани корти зард дар бозии якум ба мамлакати пур аз туманҳо рафтан наметавонад, мисле ки Педри ҳам баъди осеби бардоштааш. Албатта ин ҳайати тахминия буд ки мо аз рӯи фарзияи худ онро тартиб додем ва боз ҳам худи Хави нақстар медонад. Мо бошем танҳо ба Барселона ғалабаро таманно мекунем, зеро бозӣ бо Кадис дар фронти асосӣ сурат мегирад ва инҷо ба қабле аз сечка набояд бошад. Хафо мондани Реал ҳанӯз маънои онро надорад ки Барса чемпион аст. ҳоло дар пеш гуфти воимаҳои худамон 1 миллион бозӣ мондааст ва дар ин муддат ҳар чӣ шуданаш мумкин. Набояд фаромӯш кард ки дар раванди мавсим дилходастаи як рукут ё ба қавле дигар сипат дорад ва ҳанӯз Барса ба ин нуқта нарасидааст ва худо накарда он ба бозиҳои ҳалкунанда ростояд. Аммо бояд пеш аз пода чанг наандозему ба Барселона дар ин бозӣ барор бихоҳем. Барои имрӯз тамом. Шодем агар ба канали мо обуна шавед ва поёни ин навор як лайк монед. Худо ёру Муҳаммад ҳамроҳатон бошед ки бошем.